мардуми вилояти суғ бо маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ махсусан ниёзи аввала таъмин мебошанд ва дар фасли сармонӣ захираҳо мавҷуд аст. Дар ин бора масъулин аз сарёсати кишоварзии вилояти суғ субҳи имрӯз санаи 7 январ ба мо хабар доданд. Истеҳсол ва кишти бештари маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ дар соли 2020 аз меъёри муқаррарӣ бештар ба даст омадааст. кишоварзони вилояти суғ ба ҳамаи чихеле ки соли 2020 ба ҷаҳон эпидемияи COVID-19 паҳн гашт, ба ҳамаи нигоҳ накарда кишоварзони вилояти суғ ба даставордҳои назаррас ноил гашиданд. дар давоми соли 2020 кишоварзони вилояти суғ зиёда аз 512,000 тонна картошка ки нисбати ҳамин даври соли гузашта 13,7% зиёд истеҳсол карданд. агар истеҳсоли маҳсулотро давоми 2 соли охир муқоиса кунем, таҳлил нишондиҳандаҳои хубро натиҷабардорӣ намуд. Давоми соли 2020 гӯшт 66794 тонна, гӯшти мурғ 9564 тонна, шоли 55000 тонна, гандум 139562 тонна, сабзавот 561187 тонна, картошка 512096 тонна, тухм 594 миллиону 600 ҳазор тонна, асал 1459 тонна, моҳӣ 870 тоннаро ташкил медиҳад ки ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин даври соли 2019 бештар мебошад. асал низ дар ҳамаи шаклҳои хоҷгидорӣ 1458 тонна истеҳсол гардид ки нисбати ҳамин даври соли гузашта зиёда аз 40 тонна зиёд гардид ва моҳӣ бошад мо дар ҳама шаклҳои хоҷгидорӣ мо наздик 870 тонна гӯшти моҳӣ истеҳсол кардем ки нисбати ҳамин даври соли гузашта 2 маротиба зиёд гардидааст. ҳамин даври соли гузашта мо наздик 500 тонна истеҳсол карда будем ва мо имсол ноил гаштидем чанд корхонаҳои хоҷгоҳи деҳқонии хурди моҳипарварӣ аз ҷумла дар ноҳияаш дар ҷамъияти ҷидимими рахшона ки бо иштироки бевосита пешвои муаззими миллат ифтитоҳ карда буд, дар ин ҷо зиёда аз наздик 80 гектар коваи моҳипарварӣ ташкил карда шуд ва мо имсол тасмим гирифтем ки ин кор барои пешвоз гирифтани истеҳсолагии ҷумҳуриёмо ва соҳиби ихтисосломо дар ноҳияҳои Ҷабор Расулов, дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров якчанд корхонаҳои паррандапарварӣ, моҳипарварӣ ва дигар корхонаҳо низ ташкил карда барои таъмин намудани амнияти озуқавории мамлакат саҳми худро гузорем. нишондиҳандаҳои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар соли 2019 чунин аст: гӯшт 58649 тонна, гӯшти мурғ 2779 тонна, шоли 47975 тонна, гандум 125817 тонна, сабзавот 494915 тонна, картошка 451453 тонна, тухм 429 миллиону 919 тонна ва асал 1417 тонна, моҳӣ 370 тоннаро ташкил медиҳад. дар вилояти суғ маҳсулоти истеҳсол гардида метавонад сокинонро бо амнияти озуқаворӣ таъмин намояд, чунки содироти маҳсулот ба хориҷи кишвар бинобар пандемияи коронавирус кам карда шуда танҳо барои қонеъ намудани талаботи бошандагони вилоят нигаронида шудааст. ҳоло бошад вазъи таъмини озуқаворӣ дар кишвар мӯътадил аст. барои захира намудани сокинон бошад рӯзҳои истироҳатӣ ярмаркаи фурӯши маҳсулотҳои кишоварзӣ ташкил карда шудааст. миқдори зарурии маводи ғизоӣ барои ҳар як мардум, барои ҳар як оила бисёр зарур аст ва имрӯзҳо мо хуб медонем ки мақомоти иҷроии маҳаллӣ, ҳокимияти давлатӣ, ҳам вилоят, ҳам шаҳри Хуҷанд имрӯзҳо ярмаркаҳои фурӯши ҳамин маводҳои ғизоӣ, яъне хӯрокро гузаронида истоданд бо нархҳои нисбатан арзон. гумон мекунам назар ба бозор арзонтар аст ва мардум аз он истифода бурда истоданд.
новбаста аз вазъияти пандемия сокинони вилоят ба маҳсулоти кишоварзӣ махсусан маҳсулоти ниёзи аввала танқисӣ намекашанд, чунки истеҳсоли маҳсулот давоми 2 соли охир хуб ба роҳ монда шудааст. захираҳо низ ба таври зарурӣ мавҷуд мебошад. аз ин рӯ метавон гуфт ки эҳтимолияти сарзадани мушкилӣ мавҷуд нест. танҳо ба хотири пешгирӣ аз баландшавии нархи маҳсулот бояд захира кард. гузориши мафнушкур ва наим аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.